Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз дарвозаи кор монем 12 дарвоза демрия тарафи дасти рост тарафи дасти чап мегардем. Ай 12 дарвоза дуромадан да. Агар ай 11 дарвоза дуромадем тарафи дасти чап медурем. Демрия тарафи дасти чап медурем. Ҳамҷода дукон ҳастай. Ин куртои духтагӣ тайёр. Мо ира я вақт дига намуча съёмка кардагӣ будем. Боз ямира папленои доимги тоза сисанга бурук шқатия ака бурук шқатия 150 сомон бурук шқати ака бурук шқатия на бурук шқати на марама бубине ина ё марко шуна ин намудои материалаш чанд расветка дорем брат чанд расветка дорем чанда 5 расветка айнами саршавиш дора анами кадомиша ки мебинен 5-та 6-та расветкаш ҳаста. Ман намедонам ки ира чиқе съёмка кунам, барои ки бисёр мегин ай дур биги, ай поён биги, ай бар биги, ай ҳама ҷо мегирем, сера оно бояд мега ки ай пеш биги. Барои ҳамё шумо нахтон бибинем. Ана ё сирхакош барои духтарако. Барои духтарако. Ҳамаш бурук қати ая, ҳамё. Ҳамин чизе ки шумо дидесен, ё бурукошон кати тайёр 150 сомон, доинги тоза. Марҳамат. Касе ки заказ кардагина марҳамат заказ кунам. Ин чизо ҳама шуди. Ин диметрашам ба почаш бидастай. Материалошон доингая. Доинга ё ки дубайск. Доинга. Доингам дастай, дубайскишам бидастай. Ин сисанга задаги пешон. Штошон нестай, фақат пешон задаги. 150 сом бо арзон мешудаст. Почаш қати бидаст. Ане чизе ки шумо мебинен, ё поча надорана, ё чи мегане меёра? Бе поча аз. Я чабиё. Материал жатка халадок. Бо миёнаш баста мешавад. Миёнаш баста мешудаст. На. То размер, ай размер чанд то чанда дорен? 44 то 50. Ай 44 то 50 ра доран. Ина кониш бана хариди чи дода. Ай 44 то 50 мепишидаги марҳамат занг бизанем. Ана чизе ки шумо мебинед 130 сом почаш қатияй. И материалш чия брачка? Ина миёра? Я чия биёра, ҳа? Гирбишин битиам. Размеро 44 то 56. 44 то 56 гирбишин қати почаш будааст. Чандта расветка доред? Ай 4 та расветкаш пака ҳастай савдода. Метавонед ки касе ки заказ кардани марҳамат заказ кунад тамом ношида гирбишинои нази якум сол шай. Гофи касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шен. Видеои моро ай дига ҷо ҳам тамошо кунед. Мо боз я дига ҷо куртора куртои мактабиро ҳам барои шумо намоиш метем. Ина ё як бор дига бигӯм ки ай размер то 58 пуша метавонад ки занг бизанад.